назди мактаби 14 дар ҳамин маҷмаи истиқоматӣ мо якта чорхонагаи фурӯшӣ дорем дар 65 микрорайон минтақаи беҳтарин. Аз ин тараф Гипразем, аз ин тараф Зебошка Корвон ва аз ин тараф Сиёмамол. Суруғашро пурратар нишон медиҳем. Хона дар 65 микрорайон, аз ин тараф Калитсевои Мардон ва аз ин тараф Деҳқонбозори Гипразем. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин минтақа ҷойгир аст. Аз ин тараф мо омадем, дар ин ҷо мактаби 14, дар наздикии хона 4 та мактаб, 2 та садик аст ва мана ҳамин тирезаҳои хонаи фурӯшии имрӯзаамон. хона аз ду тарафи бино дари даромадгоҳи алоҳида дорад ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаша нишон медиҳем: якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюму чорум ҳуҷра, ҳаммом, ҳоҷатхона, ошхона ва балкон. Чорхонага мебошад бо масоҳати тақрибан 78 метри квадратӣ бе ҳисоби балконхона. Балкони бениҳоят калон дорад. Камтар пас нишон медиҳем дар якум ошёнаи бинои советӣ. худи бино аз 4 ошёна иборат мебошад. дӯстони азиз, ин ҷо сеюму чорум ҳуҷра аз рӯи нақшаи хонаҳои советӣ чорхонагаҳошон ҳамин хел мебошад. дӯстони азиз, сеюму чорум ҳуҷра якҷоя кардагӣ метавонед алоҳидаам кунед. дар ҳуҷра чорхонага навистагӣ. ин ҷо бошад ҳаммом ва дар ин ҷо ҳоҷатхона. хона дар минтақаи беҳтарин ҷойгир мебошад. 65 микрорайон. ҳама чизҳои даркорӣ дар наздикии хона қарор дорад. беморхона, супермаркети Релакс, 4 мактаб, 2 садик, бозорҳо ҳамашон дар наздикии хона қарор дорад. нархи хона бошад $105,000, 1 миллиону 2,000 сомонӣ. боз муомилаи хуб дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар занг зада пурсон шавед ё ин ки боз хубтар мешавад омада аз пеши дида савдо кунед, чунки нархи хона барои харидорҳои аниқ савдо мешавад ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. хотир расон мекунем, канали Дом Тиҷей дар нархгузории хона умуман хуш нест. аз мо танҳо реклама. барои реклама ба рақамҳои 907 14 55 15 танҳо дар WhatsApp ё ин ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид, барори кор, худо нигаҳбон. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом Тиҷей канали худро дар Telegram дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар Telegram мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед. дӯстони азиз.